Салом алейкум дӯстон, бисёриҳо пастелҳои туркӣ мепурсидам. Адрес пастелҳои туркиро арзон кардага 300-350 сум нархи пешинаш буд, 250 нархи оптовӣ кардага. Материалаш ранфурсае. Пастелҳои дудамаи туркӣ ду наволочка дора, 220 ва 240 ҳар хелайда. Тамошо кунед дӯстон, адресшон бозори Корвон, дарвозаи Пажарка, дасти рост мегарди, 4 рияд 116 дуконе. ватсап шунасе кадоме ки заказ кардане, ватсап дар нависта кадоме ки бозор омадане, бозори Корвон, номерашон ҳаст, бо занг зане, номероро сохранед кине. Апай Кибриё ном дорад, занг зане ки ватсап дар нависед, доставкатон мекунам. Бо дигар хелошам ҳаст, мисол пастелҳои покистонӣ бисёр дорам, пастелҳои хитоӣ бисёр дорам. шумо ҳамаша реклама мекунед. дӯстон, подписаться кардан фаромӯш накунед. чизе ки шумо дар кора дар комментария нависем, шумо дар камера мекунед, рекламатон мекунед, реклама бепултон мекунед. дӯстон, лайк, подписация дастгирӣ кунед. пешакӣ ҳаматон дар раҳмат.